тасаввур кунед дастаҳои нимфинале лигаи чемпионҳоро якҷоя мекарданду як бозӣ байни ҳам мегузаронданд. ин ҷо ҳайати дастаи якҷояи Барселона ва Интер аст. агар чунин бозӣ мешуд, пешгӯӣ кардан хеле душвор буд, чун пагоҳ дастаи Арсенал ва ПСЖ-ро ман ҷамъ карда ба шумо пешниҳод мекунам. дар дарвозаи дастаи якҷояшудаи Барса ва Интер Ян Зомер қарор мегирад. Система каме бар зидди Интер меравад, зеро онҳо одатан бо се муҳофизатгар бозӣ мекунанд. аммо ман Кундеро ҳамчун ҳимоятгари рост мегузорам. бо вуҷуди ин ман ба Димарко баҳои баланд медиҳам. бинобар ин ӯ баъси ҳимоятгари чап ба даста медорояд ва аз балде пеш мегузарад. ҷуфти марказии муҳофизат воқеан сатҳи ҷаҳонист. албатта Пау Кубарси ба даста шомил мешавад ва дар паҳлӯи ӯ яке аз беҳтарин ё шояд беҳтарин ҳимоятгари серия А Алессандро Бастони. биёед ростқавл бошем, хатти миёна қариб ки худ аз худ муайян мешавад. ман Педриро ҳамчун бозингари марказӣ интихоб мекунам. баъдан ба Интер бармегардем ва беҳтарин ҳимоятгари онҳо Бареларо интихоб мекунем. ҷои охирин дар хатти миёна интихоби сахт буд. Чалханаглу, Гави ё Де Йонг ҳама метавонанд бошанд, аммо барои илова кардани каме эҷодиёти ҳамлавӣ ман Дани Олморо интихоб кардам. ба ҳамла мегузарем. дар тарафи рост албатта Ламин Ямал. дар маркази ҳамла ман ҷароҳатҳоро ба ҳисоб намегирам. бинобар ин интихоб байни Лаутаро, Маркус Тюрам ва Роберт Левандовски буд. вале бо назардошти теъдоди голҳое ки Левандовски дар ин мавсим задааст, ӯ ин мавқеъро мегирад. пеш аз он ки бозингари охиронро бигӯям, нависед, оё ба фикри шумо ин даста метавонад дастаи якҷояшудаи Арсенал ва ПСЖ-ро шикаст диҳад? аммо бозингари охирини ин даста албатта номзади асосӣ ба тӯби тиллоӣ Рафина мебошад.